салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои аз аксе ки дар инҷа мондагем, номи бародарамон Мустақим аз соли 2008 ин ҷониб беном нишон шудагӣ. Ин бародар аз ҳамун деҳаи Симиганҷ, аз деҳае ки ман зиндагӣ мекунам, ҳамун деҳа фамилияш Бузургов Мустақим ва соли таваллудаш 1973. Охирон бор соли 2008 тариқи телефон ҳамроҳи хонагиҳош гап задагай, суҳбат кардагай ва баъд аз ҳамон беному нишон шудагай. аз ҳамаи тамошобинон хоҳиш мекунам, кадом нафарое ки ҳамин бародарро дар ки ҷое ки дида бошен, дар кадом шаҳрҳои Россия дида бошен ва медонен дар ки ҷо қарор доштанша, илтимос дар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занен, хабар расонен. ва инчунин аз бародарое ки дар зиндонҳо қарор дорен ва навораи моро тамошо мекунен аз дохили зиндонҳо, хоҳиш мекунам ҳамин акса хуб назар кунен ва фамилияу номшам хуб дар ёдтон гирен. Бузургов Мустақим, соли таваллудаш 1973. мабодои агар дар ягон зиндон қарор доштанша донен ё ин ки умуман дар ягон шаҳрҳои Россия қарор доштанша донен, илтимос мекунам занг занен ва хабар расонен. ин бародар падару модари солхӯрдае дора, сину соли падаруш модаруш ба ҷои расидагиай ва дар ғами ҳамин фарзанд хеле сол шуд ки беморам ҳастанд ва чашм ба роҳи ҳамин фарзандшонай. илтимос ҳадди ақал ба хотири оби дидаҳои модари ҳамин бародар бетараф набошен, навора лайк кунен, падилитса кунен ва ба дигарҳо равон кунен, то ин ки барои ёфтани ҳамин бародар сабабгор шавем. мову шумо дар якҷоягӣ. аллоҳ ёру мададгортон. як бор дига акса пеш мебиёрам, хуб назар кунен, шояд шиносенаш.